سلام علیکم به هر یک هواداران و تماشابین مخلص رپ تاجیک. دلیر کنجایف یوس تیجی همه میشناسیم میدونیم. امروز вызов من наверное самый последний даме рэп таджик мешавад. Барои чӣ? Барои он ки ман имрӯз вес рэп нуқтатиҷаи да вызов метам. Оиди батл. Метавонам то 5 каскати як дахидам батл кунам. Не ки ранги шон нестам, охи шовам намекунам, шоуменам нестам ки гӯям 10 ба 1 батл, 8 ба 1. Ма 8 одама бурида наметавонам. Не ки 5та нагма ништа айхидам бовари дорум ки зурум мераса. Короче гуфтен ҳама легендарота пешкаш кардӣ. Баронай, анавай Райдерай, Стёпай, Исмаилай ҳамашта визов додум. Ягонташ қабул накунад. Чӣ илоҷ? Охир оҳо бисёриш мериҳанд, бисёриш дух надорад, бисёриш понти холиай, бисёриш просто худша таъриф кард, бисёриш баҳонаҷӯст, не ки мада похуяй. Гуфта будем ки Стёпа ки адад яктаи ҳамида Стёпа хуш нест да визови ту. Стёпада нами визов, ҳа Стёпада ҳам вес рэп тиҷеда. Ман ами қадар гуфтем визов додум. Акин навбати ҳар яктаи ту ки мада визовти, асобина рэперои Душанбе. Ман любой ки батл мекунам, ставка неважная. Ами хуҷа меби конкретно батл мекунем. 5 ба 1 батл мекунам любой ки фаҳмиди? Так что аки рэп тиҷей филиалош, доди худо админош, ҳамун коргарош, филиалош дар хуҷанда дигар ҷо рэперота ҷамъ кун любой ки 1 ба 1 ё ки 5 ба 1 батл мекунам. Марҳамат.